Салом алейкум баҷоина, ипекҳои туркӣ омадагаи бисёриё ипеки туркӣ мепурсанд. Ипеки туркӣ мезина чанд намуд дорем. Гул се ранг дорам. Кабуд, сиёҳ, бардоӣ. Ишам се ранг дорад. Гарчишни, кабуд, коричневый хеле ранг дорад. Ёшам рангош бисёре. Ҳамаш ипеки туркӣ беҳад материалаш качестваш назар мулоими хушрӯй беҳад паплинише. Туркӣ тоза. И фирмаи Байкадире беҳад фирмаи бақуввати зураб. Либос 650 сомона бо клиентҳое ки бисёр бигиранд арзонтарам метем. Беҳад материалаш материали хушрӯя. Я либосӣ дорем. Я либосия фақат санг шумо мезанем. Фақат бесанг хуб адаи тобистон тирамо бесанг хуб дорад. Нигоҳ кунед. Оли суратҳои тухаша бад адели мепартоем. Адели мепартоем шумо. Дӯстон лайка фаромӯш накунед мондана илтимос. Лайки шумо беҳад дар кора.